тарбияи як нафар фарзанд дар оила нисбат ба тарбияи чанд фарзанд фарқиятҳои худро дорад. агар фарзанди шумо ягона аст, шумо тамоми муҳаббат, таваҷҷуҳ ва сармоягузориро ба ӯ равона мекунед. ин албатта барои рушди ӯ хеле хуб аст. вақте зиёд мегирад, имкониятҳои бештар фароҳам меорад. аммо хавфе аст ки фарзанди ягона аз ҳад марказгаро шавад, яъне фикр кунад дунё гирди ӯ мечархад. барои пешгирӣ аз ин муҳим аст ки ӯро бо дигар кӯдакон пайваста дар муошират гузоред. дар боғча, майдончаи бозӣ, назди хишу табор. ин ба ӯ ёд медиҳад ки монанди хоҳару бародар дӯстонаш ҳам аҳамият доранд. бояд бахшидан, навбатпоӣ кардан ва муштаракан бозӣ карданро ёд бигирад. ҳамчунин кӯшиш кунед ӯро зиёд эрка накунед, яъне ҳар хостаашро дарҳол иҷро кардан лозим нест. омӯзонед ки баъзан сабр кардан дар кор ва ё гоҳе немешунавад. инро ба таври оқилона кунед. агар чизи фоиданок мепурсад, албатта рад накунед. аммо агар ҳар замон бозичаи нав мехоҳад, ҳар дафъа нахаред. бо ӯ дар ин мавзӯъ баҳс кардан мумкин. мо аллакай мошинча дорем, биё аввал бо онҳо бозӣ мекунем, баъдтар мебинем. дар оилаҳои серфарзанд ду ва ё зиёдтар баръакс, кӯдакон аз хурдӣ мефаҳманд ки ҳама чиз тақсим мешавад. муҳаббат, падару модар, бозичаҳо, утоқ, таваҷҷуҳ. ин онҳоро ба ҳамкорӣ, ҳамгироӣ ва мустақилӣ зудтар мерасонад. бародару хоҳарон як гурӯҳи бозии табиӣ доранд ва камтар эҳсоси танҳоӣ мекунанд. вале мушкилоти дигар пеш меояд. рақобат барои таваҷҷуҳ ва эҳсоси ноадолатии эҳтимолӣ. масалан, фарзанди миёна гоҳ фикр мекунад ки на чун нахустин қадр мешавад ва на чун хурдӣ наздикпарвар. волидон бояд аз ин огоҳ бошанд ва бидуни муқоиса ҳар кӯдакро ҳамчун шахсияти беназир бипазиранд. масалан, нагӯед: бубин, апат чӣ қадар фармонбардор аст, ту чаро не? ин рашку кинаро бедор мекунад. ба ҷояш бигӯед: ман медонам ки ту идеяҳои хос дорӣ, лекин ҳоло ин корро ҳам бикун. ҳар якро алоҳида таъриф кардан ҳам муҳим аст. яке расмкаши хуб аст, дигаре рақси хуб мекунад. ҳардуяшонро дар малакаи худ ситоиш кунед. ҳангоми моҷарои байни фарзандон талош кунед бетараф бошед ва бигзоред дар маҷмӯъ ҳама ҳолатро идора кунанд, ба ҷуз вақте ки воқеан дахолати одилона дар кор аст. масалан, яке ба дигаре аз ҷиҳати ҷисмонӣ осеб мерасонад. дар оилаҳои серфарзанд кӯдаки калонро маҷбур накунед ки волидчаи дуюм шавад. бисёр калонсолони имрӯз шикоят мекунанд ки дар кӯдакӣ ҳамеша маҷбур буданд бародаронро нигоҳубин кунанд, ки ин аз зиндагии кӯдаконаашон маҳрум монданд. бигзор калонҳо ёрӣ расонанд, аммо дар ҳадди тавон ва хоҳиши худ. ва фаромӯш накунед ки ҳар фарзанд бо шумораи хоҳару бародарҳои зиёд ҳам ниёз ба вақти алоҳида бо шумо дорад. гоҳе якеашро ба боғ баред ё ҳамроҳ супермаркет равед, танҳо шумо ва ӯ, то ҳис кунад ки махсус барои шумост. дар ниҳоят, хоҳ фарзандатон танҳо бошад, хоҳ бо бисёрӣ муҳитро чунон созед ки онҳо арзишҳои аслии оиларо бинанд: муҳаббат, эҳтиром, дастгирӣ. танҳо мондани кӯдак ҳамешагӣ нест. ӯ дар боғчаву мактаб дӯстони зиёд меёбад. онҳое ки хоҳару бародар доранд, дар ёд доранд ки дӯсти беҳтарини аслияшон ҳамонҳост. пас мо бояд кӯшиш кунем ки миёни онҳо муносибати нек ва хотироти зебо шакл бигирад. фарзанди шумо дар кадом вазъ аст? танҳо аст ё хоҳарону бародар дорад? шумо хусусиятҳои мусбату манфии ин ҳолатро чӣ гуна мебинед? шарҳи худро дар зери ин видео ба мо ирсол намоед. сарпарасти барномаи мо ширкати Линда Вид мебошад. Линда Вид барои тамоми оила.